чи гуна хӯрокҳои аввалинро бояд тайёр кард хӯроки аввалини кӯдак бояд бо тарзи махсус тайёр карда шуда бошад ки ҳам барои хӯрданосон ва ҳам серғизо бошад видеои мазкур нишон медиҳад ки чӣ гуна ғизои иловагиро ба кӯдакони шашмоҳа ва калонтар аз он тайёр кард кӯдакон махсусан вақте ки онҳо хурд ҳастанд миқдори ками хӯрокро хӯрда метавонанд ба модарон фаҳмонед ки ҳар як луқмаро ба инобат гиранд дар ин ду соли аввали ҳаёт мағзи сар ва бадани кӯдак нисбат ба ҳар вақти дигари ҳаёт бо суръаттар афзоиш меёбад ҳар як хӯрок бояд ҳам осонхӯр ва ҳам серғизо бошад барои осонхӯр кардани хӯроки кӯдак он бояд чунон тайёр карда шуда бошад ки тарзи он ба қобилияти хӯрдани кӯдак мувофиқат кунад вақте ки кӯдак шашмоҳа аст ӯ хоиданро ёд мегирад хӯрокҳои аввалини ӯ бояд мулоим ва хуб ҳал карда шуда бошанд ки барои фурӯ бурдан хеле осон бошанд ба монанди шавла ё ин ки пюре ё ин ки мева ё сабзавотҳои хуб майда кардашуда барои серғизо кардани шавла онро тоғаф шудан ва аз қошуқнарехтан ҷӯшонед тақрибан дар ҳаштмоҳагӣ бештари кӯдакони хурд метавонанд ба таври кофӣ луқмаҳои майдаи хӯроки мулоимро хуб ва осон хоида фурӯ баранд бо калонтар шудани кӯдак хӯроки ӯ метавонад пурра майда карда шуда набошад дар байни ҳш ва дувозд моҳагӣ кӯдак мустақилона хӯрдани ҳама чизро бо дастонаш сар мекунад ба кӯдак хӯрокҳоеро ки гулӯяшро мегиранд ба монанди ангур мағзҳо ё ин ки сабзии хом ва себ надиҳед хӯрокҳое ки давра шакл ё ки сахт ҳастанд метавонад дар гулӯи кӯдак руст монанд вақте ки кӯдак яксола мешавад ӯ метавонад бештари хӯрокҳоеро ки тамоми оила мехӯранд хӯрад хӯрокеро ки барои оила тайёр карда шудааст барои хӯрдани кӯдак як тараф гирифта монед хӯрокҳои гуногунеро интихоб кунед ки кӯдакро бо мазза ва шакли гуногун одат кунонанд баъд аз шашмоҳагӣ кӯдак метавонад ҳама намуди хӯроке ки дуруст тайёр карда шудааст хӯрад ба ғайр аз асал ки то яксолагии кӯдак бояд дода нашавад барои ба инобат гирифтани ҳар як луқма хӯрокҳо бояд аз қувва ва ғизо бой бошанд илова ба хӯроки асосии ӯ ки худаш кофӣ нест боварӣ дошта бошед ки кӯдак ҳама намуди меваю сабзавотро ва лӯбиё ё ин ки донагӣ мехӯрад ва махсусан хӯрокҳои маҳсулотҳои ҳайвонот ҳарчи бештар ва беҳтараш ҳар рӯз дода шавад ҳар рӯз хӯрдани хӯрокҳои гуногун ба кӯдак имконияти беҳтарини гирифтани ҳама маводҳои ғизое ки ба ӯ дар кор аст медиҳад модарон метавонанд бо илова кардани хӯрокҳои серғизои бой ба ғизои асосӣ аз қабили шавла ва пюрре хӯрокҳоро ғизоноктар кунанд якум ба волидайн тавсия диҳед ки хӯрокҳои маҳсулотҳои манбаи ҳайвонотро ҳар рӯз истеъмол кунанд барои он ки онҳо дар таркибашон сафеда оҳан ва дигар витаминҳо доранд он метавонад ҷигар гӯшт мурх ё ин ки тухми пухта ҳал кардашударо ба хӯроки асосӣ илова кунад шавларо бо шири софт ба ҷои об пазед ё моҳи илова кунед агар моҳӣ тару тоза бошад устухонҳояшро пеш аз ба хӯроки асосӣ илова кардан ҷудо кунед моҳии хушк ё харчангмоҳӣ метавонад ҳал кардашуда сипас ба пюре ва шавла илова карда шавад дуюм донагии пухташуда манбаи сафеда ба хӯроки асосӣ мебошад онҳо инчунин метавонанд он лӯбиёро ҳамчун хӯриши солим дар байни хӯрокҳо хӯранд сеюм меваҳо ва сабзавотҳои серранг витаминҳои солимро илова мекунанд мисол меваҳо ва сабзавотҳои майда кардашуда ё ин ки сабзавотҳои баргдори сабзи пухтаву майда кардашуда чорум хӯрокҳои бойи серқувват ба монанди як қошуқравған ё ин ки чарп ё маска илова кунед дар шароите ки хӯрокҳои гуногуни серғизо маҳдуданд ин метавонад барои гирифтани ҳама витаминҳое ки барои ӯ зарур аст мушкил бошад хокаи микроғизоҳо метавонад ғизоро дар хӯроки кӯдак зиёд кунад як халтачааш танҳо дар як рӯз дар як хӯрок истифода мешавад ақаллан дар як ҳафта ду бор барои хӯрдани ҳама хока ҳамаи халтачаро дар як қисми хӯроки ӯ омехта кунед онро хуб омехта кунед ва баъд аввал ҳамон қисмро ба кӯдак диҳед дар хотир доред аз хӯроки мулоими ҳал кардашуда сар кунед баробари калон шудани кӯдак оҳиста оҳиста сохти хӯрокро барои ба қобилияти хӯрдани ӯ мувофиқат кардан зиёд кунед аз хӯрокҳои сахт ва даврашакле ки сабабгори гирифтани гулӯяш мешаванд канораҷӯӣ кунед ҳар як луқмаи кӯдакро ба инобат гиред бо ҳар рӯз додани хӯрокҳои гуногун